салом алейкум дӯстон. Кадоме ки солона прошивкашон бучида, яъне пакет мегӯям бародаро, мо бо нархи арзон бо сифат шиқати бародаро мо нишон медиҳем. Через имо, ватсап ҳама шиқати корро ҳал мешавад бародаро. Тарзи чӣ гуна пайваст кардан, чӣ гуна мисол мондан, саздат кардан, ҳамаша бародаро мо нишон медиҳем. Мақсад качества шиқати мо ҷавоб мегӯем. Тарзи пополнить карданаш бародаро через Душанбе Сити, через Киви, через Сбербанк, фарқ надорад кадом банкҳо, кошелёкҳо боша бародаро, мо машқати мисол метавонем ки пополнить кунем. Бародаро каналҳои беҳтарин мегирад: Зи ТВ, Индийское кино, сетаями индийскиҳо мегирад: Индия ТВ, Индийское кино, бо Bollywood HD ҳастай, ишан ҳамон кино индийскӣ мешавад. Бародаро конкретняй нашуд мисол прошивкаш гап надорам, гарантия шиқатияй Bollywood HD, Hollywood, кинохит, кинопремьера, каналҳои беҳтарин дорад. Кинопремьера, Кино ТВ, Зоопарк, Мир животниҳо мегирад. Каналҳои интересни да бародаро. Кадоме ки дар кор боша бародаро, имо ватсап қати ҳамаша нишон медиҳем. Намежони аз он ҷумла Надгёвард беҳтарин канали Мир животниҳай, сами популярный сигнали ма уже ношидагай нишон надесай. Мақсад беҳтарин каналҳо дора, путешествие дора, буиҷа чӣ дора, мужское кино дора, Киномикс дора. Я дига гуфта будам, Кино ужасай. Иш бул страшный бадай, зури бадай да, сигнали ма качествои ма кам шуда, барои хеле кесай. Бародаро конкретни каналҳои ҳамаша через имо ватсап нишон медиҳем. Солонаш 80 сомонаи бародаро. Тарзи пополнить карданаш через Душанбе Сити. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ бошед.